о омадам. Филипп хобот набара бу. 100 евро мемонам ки наметунам. Филипп қабул. тамошо кун. ронандаи хуб будаи. албатта. блин. ча шаовара. ҳа бале натавонистанд. аз мошин фароe дастоба боло. мебардорун дасад ки эскорт кати мерим. боз бой медиҳӣ. эскорт кати чап мерим. шудае Қабул. фаро дастонатро нишон де. дастонатро ҳаромзод. ором шен. ман ҳамаша дахонатро мефаҳмам. пуш дастонатро оҳиста ба болои мошин гузор. бестен. намефаҳмӣ Мусофир аз ман мошин гуфтам фароe. дастонатро Чиро ба ин ҷо интизоре? гузор. бача уста. зуд аз мошин фароe. зудтар. наметона бромада. чӣ нигоҳ дорӣ? ҳатто дара кушода наметона. Чӣ гуфта истодаӣ? наклейкара дидесӣ? багажнида коляскай. ӯ фалат чидагиай мегум. уй ка бубин. кани бин. басая ки сарти мара мегум. бале. тамом. о ту чӣ фикр мекунӣ? май бекорӣ май рӯи 180 рафтесам. ором шавед. балниса бурдесам ша фаҳмидӣ? ман коргаршам. ӯра приступш қабидагиай. ҳози ҳами ҷамеъ бара. ӯ худаш бемаи чӣ кора Сардор? наметонад. инҷо мушкилот ҳаст. нигоҳ кунед. чӣ кор мекунем? рост мегӣ. чӣ кунем? фикр кун, саросима наша. тамом ки кадӣ, баъд ихтарчаша занг бизад, бугӯ оташ ай пишти ту мур. барое ки агар 5 минут пас ёрдамаш натем, аниқ мембара. фаҳмидӣ? фикр кун, саросима наша. албатта саросима наша. чӣ хӯр фикр кун. хуб вақтро сарф накунед. равед. куҷо меравед? балниса охӣ. мо шуморо мебарем, бехатартар аст. бачаҳо ба мошинҳо шинед, чинед, эскорт мешавем. тамом басай. рафтам. хел бетаъбаи Филипп. айба намедунӣ? чӣ хеле мекунӣ айдаат хаф мебурӣ? барои гирифтани шиносномаи ронандагӣ ҳуҷҷат намесупорӣ. меспорам. ҳози эскорт кати мерем. ин хел бехатартарай. эскорти 200 Не, евро. ман ҳеҷ гоҳ бо пули калон шарт накардам. биё ягон музика монем. мо шуморо ба он ҷо мебарем, бехатартар аст. хоб ором шав, ҳамаш ба шарофати ман шуд. филипп эскорт. ин хел бехатартар. о эскорт бехатартарай ку.